Як қиссаи таърихӣ баротон кунам ва иншоалло дуо мекунем. Воқеа солҳои 50-уми асри 20 дар Фаронса ба вуқӯъ пайвастааст. Фаронсаш инами Франсияи имрӯза. Як марди мусалмон, як ҳоҷӣ бо номи ҳоҷи Иброҳим дар шаҳри Париж як дукони бақолӣ доштааст. Ҳамун мардами ҳамун маҳалла аз ҳамун ҷа харид мекардиянд ширу равғану шакару орду, мақсад ашёи зиндагишуна. Дар ҳамун маҳалла як оилаи яҳудӣ зиндагӣ мекардааст. Як писаре доштиям бо номи Ҷод. Ҷод. Ҷодш агар ба забони худмон, ба забони арабию забони исломӣ бигирем, яҳуд мешавад. Аку мардуми Аврупо Ҷод меган амира. Иуда меган ку русо, и ном аст, исми хосай. Бачаки 7-сола ҳар субҳ меомадааст, аз дукони ҳоҷи Исмоил шир мехарида барои хонашона. Ва ҳама ҳар саҳар меомадааст, мавриди хуб ёфта як шоколада мегирифтай, дар кисаш мезадааст, мерафтай. Одаташ ҳамин. Ба ҷое медиздидааст як шоколад. Ҳамин кӯдак мардум қанда дӯст медора шоколада. Як рӯз саросиматар меояд, ай хоб хезондиянаш, чишмоша шакида шакида, дигар наметавона шоколад дуздида. Дар ҳамун даҳани дар ширша ҳоҷи Иброҳим монда будаст, мегираву қафо мегарда, ки ҳоҷӣ садош мекунад: «Ҷод», мега, «о шоколад нагирифти ирӯз ку?» Мега: «Шумо медонед ман шоколад мегирам?» И ман, мега, 6-7 мошин медонам. Мегирифтааст, медидааст ҳоҷиву таъкидаш намекардааст. Ба гуфт: «Чаро мара манъ накарде?» Гуфт: «Аз манъ кардани ту чӣ фоида, агар Худованд ки тура ҳидоят накунад ва и кори бада бас накунӣ? Охи иҷа манъат мекунӣ, мерай ая дукони дигар дуздӣ мекунӣ». Гуфт ҳоҷӣ, гуфт: «Ман ба шумо ваъда метум, ки дигар дуздӣ намекунам ай дукони шумо». Гуфт: «Ту ба ман не, ба Худо ваъдате, ки аслан дуздӣ намекунӣ. Дуздӣ ҷиноят ай». Насиҳата бибинӣ, фарзанди худро насиҳат намекунем. «Дуздӣ ҷиноят ай», гуфт. Ба ин мардакам ваъда кард, ки ман дигар дуздӣ намекунам. Як шоколад худаш баровар додаш. Ҳар саҳар меомадааст, шир мегирифтааст, ҳоҷиам як шоколад худаш медодасташ. Солҳо мегзара, аки ин рафиқ шидааст. Кӯдака ширинӣ додӣ, ҷура намешава қатӣ. Ин мусафедо беҳуда ай маърако шоколадҳоро дар киса намезананд, биёранд, навасоро битан. Барои дилёвӣ ҳастӣ. Ҳар мушкиле ки ба сари Ҷод меомадааст, ҳатман пеши ҳамин ҳоҷӣ меомада. Хо дарсат супорида натуна, хо ягон бача қати гапаш бигреза, ҳар мушкиле дар ҳаёт меомадааст, ин ҳоҷирам мегуфтааст: «Як лаҳза сабр кун». Як китоб доштааст, китоба боз мекуна, чизе мехонаву ба як маслиҳат метавад. Қудрати Худованд, ҳамун маслиҳат ҳамин хел ба мавриди хушрӯе меояд, ки мушкилош ҳал мешавад. Дар зеҳни Ҷод аллакай мастур шидаги, аллакай ҷо гирифтааст, ки ҳоҷӣ як китоби сеҳрнок дорад. Солҳо мегзара, и Ҷод мактаба халос мекунад. Яҳудиҳо одатан бисёр аълохонанд дар мактаб, бисёр зираканд. Баъди хатм кардани мактаб документҳоро дар Гарвард месупорад. И Гарвард як мактаби олӣ аст дар шаҳри Бостони Амрико, яке аз, бигем, макотиби олӣ, аз ҳама боқадртарин, престижный тарин ҳисоб мехӯрад. Ҳатто як гап аст, ки мегӯянд, касе Гарварда хатм кард, автоматически аллакай миллионер меброяд, ӯ барои дар ҳар фирма корш мегирад. И Ҷо дар ҳамун ҷа дохил мешавад. 2 сол пай дар пай ҳамун ҷа будааст. Баъди 2 сол ба хонаашон Париж меояд хабаргирӣ, назди дӯсташ Иброҳим меояд хабаргирӣ, ки дӯсти ман чӣ ҳол дошта бошад. Меояд, ки дар дукон писари Иброҳим шиштааст. Вақте аз Иброҳим пурсон мешава, писараш мегӯяд, ки Худо раҳматш кунад, даъвати Худоро лаббай гуфта рафт. Зеқ мешавад Ҷод. Мегӯянд, ки барои шумо як чи васият кардааст. «Як лаҳза сабр кунӣ, ҳози васиятша мерасонам». Ин васията расондан воҷиб ай. Амр мекунад, аз хонаш мераванд, як дипломат меоранд. Дипломат ҳам медонед, сумкаҳои махсус барои нами китобгирӣ барои пулгирӣ меоранд. Дипломат ҳам метанаш хона меорад. Ҷод дипломат ҳам мекушоя, ҳамон китоби сеҳрнок, ҳамон китобе, ки ҳоҷӣ мехонду мушкилоиро ҳал мекард, боз мекунад, хонда наметавонад, хати лотинӣ нест. Як рафиқи марокашӣ доштааст, назди ҳамон мерава, ки ҳами ҳоҷӣ, ҳоҷи раҳматӣ барои ман китоб мондааст. Хуб, ин чӣ китобай? Мегирам, мекушояш, мега: «Қуръон». Ҷод мега: «Не может быть, нахо дар Қуръон мушкилои ман навиштагӣ бошад». Сода мегӯяд, дар Қуръон мушкилои тамоми зиндагӣ ва ҳаёту мамот навиштагиай, мушкилоти коинот ҳамаш дар Қуръон ҳастай. Ҷамиъу лилми фи лқуръони локин тақосар анҳу афҳому риҷоли. Тамоми улум дар Қуръон ҳаст, ақли инсонон намегирад. Як чизеро кафш кардан агар кашф шуд, баъд нигоҳ мекунанд, субҳоналло, ой, дар Қуръон будаст ку. Инсона хосияташ ҳамин аст. Ҷод ҳавасманд мешавад, Қуръона мехонад, аввал ба забони фаронсавӣ, баъдан оҳиста оҳиста меомӯза, ба арабӣ ёдаш мегирад. Дар муддати 3 сол ба ҳидояти худовандӣ ҳамин ҷод Қуръона ҳифз мекунад, мусалмон мешавад. Ин ҷои афсонагӯӣ нест, аслан масҷид ҷои афсона нест. Ин одам доктор Ҷодуллоҳи Қуръонӣ ном дорад. Соли 2000 ҷоизаи шоҳ Файсала дар ҳамин доктор Ҷодуллоҳи Қуръонӣ додагиянд. Ба аз ҳама хизматкардатарин дар ислом ҳамин ҷоиза супорида мешавад. Ин мисли ҷоизаи Оскарай. Анами доктор соли 2000 сазовори анами ҷоиза шидааст, бародаро. Вақте мусулмон шид, ҳамин яҳуди бача номша Ҷодуллоҳ монданд. Ва азбаски Қуръона дар 3 сол ҳифз кард, Ҷодуллоҳи Қуръониш мегӯянд. Ба шарофати даъвати доктор Ҷодуллоҳи Қуръонӣ 6000 нафар дар Франсия дини ислома қабул кардиянд. Насрониҳо, бародарои азиз, ба ин иктифо намекунанд. Республикаи Африкаи Ҷанубӣ мекӯча меояд, ЮАР. Дар муддати 3 сол дар ЮАР, ҳамон соли 2000 ЮАР омадааст, дар муддати 3 сол ба шарофати даъвати доктор Ҷодуллоҳ 1 миллион зангӣ аз қабилаи Зулус дини ислома қабул мекунанд. Аллоҳу акбар. Дар синни 53 солагӣ, Худо раҳмату мағфираташ кунад, аймои ҷавонтар будааст. Доктор Ҷодуллоҳи Қуръонӣ дар шаҳри Претория аз дунё мегзара. Ҳоле дар ҳамин Республикаи Африкаи Ҷанубӣ дар шаҳри Претория қабраш аст. Мусулмоное ки бохабару огоҳ ҳастанд, вақте ки рафтан зиёрат мекунанд қабрша. Ба қадри и ҳаёт расидан дар кор, ба қадри илм расидан дар кор, ба қадри дин расидан дар кор, ба қадри озодӣ расидан дар кор, ба қадри ободӣ расидан дар кор. Қадршиносиш чи аст? Ибодати Худо, ислоҳи хонадон, ислоҳи ҷомеа.